Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Матайру рак рафтистам берун ва як бори дига ҳаматонро солҳои навқати табрик, ҳама орзуотон амалӣ шаванд дӯстони азиз. Ва дами соли нав бо шуморо мехоҳам ки як навигариро бугум. ҳозир ами рӯи экрана рақамҳои муҳаррамай духтаро ана оиди кор дар фаберлик метонед муҳаррамда муроҷиат кунен. ана кора осон мефаҳмонатона ва методи навқатӣ. агар шумо соли 2022 да мисол муваффақ нашидед дар фаберлик, иншолло ин сол ай ҳами сари сол ки сар кардаи қатъиями бону ҳатман шумо пеш меравед. кора хушрӯ мефаҳмонатон, фаҳмондан ҳамаш ройгонай. хеле ки медонем маоши фаберлик 70 то 7000 сомония ва шумо метавонед дар 1-2 моҳ омӯзиши ҳами бонуқатӣ пешсаф шавен ва ойликои нағза айхона набаромада бигирен. ва худтон медонед ки чанд қазанҳои мо аллакай дар ин самт муваффақ шудагиян, ойликои нағз мегиранд, видеошон дидем, хона харидан, мошин харидан ва шумо ҳам метонед ҳамин кор ай дасти шумо меояд. просто шумо дар кораи якта амхали бону ранги муҳаррам ки кора фаҳмона. оиди кори фаберлик марҳамат дар муҳаррам бинависед. кор осонай, ҳамаша мефаҳмонатона. рақамҳои ватсапш дар рӯи экран. тамошобино рӯз бегаҳ шид. оли баге ки шумо дар инҷа будед чихай шумо нам хӯрде ба брат намеравед ромаде немоиҷа омада будем. аминҷа свор шудем, парки айнӣ рафтем. ай парки айнӣ омадем бод пеши буракда, худи бурак не пеши буракда я одами дигара дидем. хай кароч боро чизоша додем, гап задем, хулоса шид бега мо небуда иҷа хӯрдем. ман вообще дар уҷа сер нашида будем да. ана то ҳози мо бигзарем. ҳози мо наваку мерем пеши анаму арчаҷон арча атмосфераи соли нави бе барф. москвичо шумо видеои мада менависед ки мо дар барфай хунук хӯрдем, шуморо мефаҳмем, бовар кунем. ана ҳозир мо мерем ҷада ягала дид марозоай суратгирии роликови дилафрӯза снимать мекунем. ва чӣ гуфтанем, хай итогои ҳамин сола пага иншоллоҳ дар видеои оянда мебурорем да. хулоса барории сола. мезнаки душанбе сития мебинем сару вайрон меша. вечная проблемаи картаҳо, вечная проблема. амир бояд як чизи дигара восстановить мекардем. аллакай соати 5 гузашт. баъд писчико иҷода уже гӯшинон дестиян неки бо иҷода соли навияй. баъд писчикоина омадем карочи иҷада домико будан. домико чо танестан надидестам. ма домикора вообще надидестам. чо мекуна суратаи чанд сумаи не донаш 3 сум. подписчико 3 сум. бигӣ охмачкурдару бо сурати бировардавине сурати чиқ кадай 3 сум. не гирифте инҷара бинед чихе кушоди хушрӯ гуфтам то на иқа суратгир иқа дедмар иқа дов мига иҷа шав чиқа хушрӯай. мо афсӯс ки рӯз омадем. пага мо омадаи нестем вообще сини шаҳр. точкаи дед марозоай қати снегурочко. дед морозша инҷа сурат мегире. ёлка вообще калон. ина бине это не то что калон, огромный ёлка. қадар инаҳа дед морозо рехтагӣ.
осу гуфти рафтем ку аунҷа да звездоҳо бай мехонам ага аз ҳофизо концерт мешавад онҷа да бай мехонам ҳозир инҷа мерем видео мекунӣ ёлкаме това может инҷа меброи рақс мекунӣ Всем привет, я Милана Хаметова. ина тамошобино соли нави айрӯи миллион дар майдони Истиқлол чӣ шуд, чӣ тоза вообще ҳавас мекунам мегӯи дар инҷа раҳ нагардам ай тозагиша чӣ хушрӯ вообще Это называется город Душанбе. да инҷа да бай мехонам пага Пога биё теки дилафрӯз блогерӣ мекунам айҷа бояд сумка рюкзак да пуштум сумкаҳои ҳамаи чизои дар каштали ман ранги ягон помощницаҳои киносъёмка кунакоя айдимшон айдим ямагашеста чизом дар кашталом кашро либосои и ора хайрият ки я либос оварда я рӯз дига аҷо рафтем 4 либос бурдаа медоне 4 либоса я майкаи зарда пуштаа болош савза болош кабута бо я аз фиолетови дига 4 та ки чӣ кунам я та кашон видео кунам подписчико инҷа чӣ будаа нао ай пайкар будаа эш BBQ бургер оши супербен гуфти дила инҷа зур ман мегӯям ягон кофе ҳастае кофе нест дӯстони азиз шумо чӣ фикр доред ва пага амҷа гудакора биёрум ё не ман хиёлам ки амҷа ҳеҷ маъне надора тамошобинои намо биромадем ай майдон берун мерам контентҳои орестира дилафрӯзака анализ кардеста иҷа да духтаро баъди тамошо омадем чи саховат омадем амҷа фақат мирғи свежи фирмаи покиза мефурӯша анамҷа иқа мирғ гирифтум аку пагару соли навида ягон чи нағз тайёр кунем гуфтаву рафтем ба хона тамошобинои азиз инами фаберлик хоум средство для чистки духовок и плит анами қатъи ман мешум чӯта ма дар результат вообще нолай яки таъриф мекунам мегӯянд зурай ҳами зурай ҳамира маро рухшон таъриф карда буд ман рухшон харида будам шаҳноза таъриф карда буд ки ҳо анами зурай барои плита яке ман рафтум омадам Россия плита по дараҷаи ман хеле беаҳамият кардиян касе чизе фурдадаша карда пухтай рехтай тоза накардиян худмон хеле одамои калон ячи бреза резка тоза мекунем ана ҳозир ман кардестам дан плита ҳозир рехтам неки доғо серавно мондагиам ба фикри шумо ами казанам медоне средства ҳастай бо янамуд средства дига чӣ ном дора машая пс мекардем шаку российский секати номш буд ба фикри шумо чӣ средства беҳтарай ҳозир мери ки ами плитаи эмалировании сафед тоза шавад дар комментария понависед обязательно шобино касоне ки гуфте ки и даф мери миёй нимихонад неста инами шкаф дӯстои азиз ина дарш нест чихе и шкаф дарш шикастаи ман намедонам 100 сол шуд ҷимҷим харидагим ягон бор истифода набурдем даже дак шуде аксия буд амира 1 сол шуд ба фикри ман харидам вообще истифода не ина соеви соус одина роли қатъи набудем инами соеви соус хулоса инам хел шкаф короче бедаршидагия ина ва дарои поён шам ҳамахе дӯстони азиз уже даҳану дилҷигарош биромадагия барое ки шкафи бесифата и шкафора ма дутта харида будам барое ки ҳозир мо кухни гарнитур надорем ко ин сол насиб боша мо ана чӣ мекунем ин хонаро айбрат ҳама чиша меброрем айсар дигахе мекунем ша ана чи даршалиш мекунем дарои пластикӣ карда дидем даста кичикаст хушрӯ маҳкам намешава бо ака нақдша харида будем ай ромсар ана ин сол насиб боша тобистон дар ремонтш мекунем дигахе мекунем ша ба кухни гарнитур насиб зинда бошем